Салому алайкум, дӯстони арҷманд, хуш омадед ба дарси навбатии мо. Хоб, дарси гузашта гуфтугӯ байни Ҳомид ва Муҳаммад буд. Ҳар касе ки хонд ва маълумотҳояшро мустаҳкам кард, ба саволҳои зерин иншоаллоҳ ба осонӣ ҷавоб медиҳад. تمارين мегӯям, машқҳо. أجب عن الأسئلة الآتية. Ба саволҳои зерин ҷавоб бидеҳ. Яъне саволҳои оддие ҳастае, ки муаллиф ба мо метиҳад. Ҳар як хонанда бояд ҳамин саволҳоро бихонаву худаш ҷавоб бидиҳад. Яъне гуфтугӯи оддида аллакай мо бояд тамрин кунем, машқ бикунем, ки фикрҳои оддимонро ба арабӣ баён карда битонем. Яъне номи ман чист, ман аз фалон ҷо ҳастам, номи ту чист, забони модарии ту чист? Дар ҷавоб мегӯем, забони модарии ман фалон аст. Яъне гуфтугӯи оддие, ки шумо аллакай бояд ба арабӣ ҷавоб бидиҳем, бифаҳмем ва ҷавоб бидиҳем ва инчунин савол дода битонем. Мегӯяд, ки ما اسمك, хитоб ба сӯи марда, яъне ما اسمك, номи ту чист? Ҳамчуноне ки мо гуфтаистем, ки номи ту, мард, чист, барое ки ك борҳо гуфтем, мисли ҷойнишини أنت ҳаста. Яъне мо мегӯем, ки ما اسمك ба сӯи мард, ما اسمك ба сӯи зан. ما اسمك, албатта, ҳар яктаи шумо бояд ба арабӣ ҷавоб бидиҳед. Номи шумо чизе ки боша, Муҳаммад боша, Холид боша, мегӯед اسمي масалан محمد, اسمي خالد ва ҳар чизе ки номтон ҳаст, масалан, ба ҳамун ҷавоб бидиҳед. ما اسمك ба арабӣ мегӯем, اسمي масалан محمد. من أين أنت? Савол: ту аз куҷо ҳастӣ? Яъне ҷавобшо аллакай худтон бояд бигӯем ба арабӣ. أنا من масалан تاجикистан, أنا من Русия, агар касе ки Россия бошад, أنا من تركيا, ман аз Туркия ҳастам ва ғайра. من أين أنت, ту аз куҷо ҳастӣ? ما لغتك? ما لغتك, забони модарии ту чист? ما لغتك, агар хитоб ба сӯи зан мебуд, ما لغتك, яъне забони модарии ту чист? Яъне ҷавоб дар чӣ мегӯем? لغتي تاجикية. اللغتي, اللغتي наге, астағфируллоҳ, хато кардам. اللغتي гуфтан хато, لغتي мегӯем. Чаро алифлом намегузорем? Ба хотире ки мо аллакай изофа кардастем ба сӯи худмон. Гуфта будем борҳо, ки музоф ҳеҷ вақт алифлом намегирад. Ба ҳамин хотир нодуруст бигӯем, ки اللغتي масалан تاجикية мегӯем. Савол медиҳем: ما لغتك? لغتي تاجикية. Чорум: أين أبوك? Падарат куҷост? أين أبوك, хитоб ба сӯи зан бошад чӣ? أين أبوك? أين أبوك, ҷавоб дар чӣ мегӯем? Масалан, падари ман дар ҳамин ҷост ё ки дар Мадинаи Мунаввара. Мисол, ай рӯи ҳамин китоб чизе гирифта будем, ҳамонро ҷавоб гуфтем. Мисол, أبي في المدينة المنورة ё ки падари ман дар Кувейт аст, масалан, أبي في الكويت. أين أمك? Модарат куҷост? Панҷум савол: أين أمك? Модарам, мисол, мегӯем أمي مع أبي, أمي مع أبي, модарам бо ҳамроҳии падарам аст дар Кувейт. Масалан, أمي مع أبي في الكويت ё ки мегӯем أمي أيضا مع أبي في الكويت, модарам инчунин ҳамроҳи падарам дар Кувейт аст. Аз бораи мисол, не ки метавонед шумо ҷои Кувейта Тоҷикистон бимонед. أين أمك, агар хитоб ба сӯи зан бошад, أين أمك? ألك أخ? Шашум савол: ألك أخ, оё ягон бародар дорӣ? أخ гуфта, яъне ё ки акаи калонӣ мешавад, ё ки додар мешавад. Хоб, фарқ надорад. Яъне агар ки додар дошта бошем, мегӯяд, ки لي أخ صغير, яъне ман бародари хурд дорам, яъне додар. ألك أخ? نعم، لي أخ واحد. Агар ки мисол ҷавоб диҳем, ман як бародар дорам, мегӯем, ки لي أخ واحد. Агар ду бародар дошта бошем, мегӯем, ки لي أخوان, نعم، لي أخوان, бале, ман ду бародар дорам. Агар ки бародартон аз ду кас зиёд бошад, мегӯем, ки نعم، لي إخوة ثلاثة, бале, ман се бародар дорам, ёки لي ثلاثة إخوة, لي ثلاثة إخوة, ман се бародар дорам. Аз се боло кишид, чӣ кор мекунем? Ҳамун рақама мегӯем. Масалан, نعم، لي أربعة إخوة, نعم، لي ستة إخوة. Касе ки шаш бародар дошта бошад, чор бародар дошта бошад, ҳамун рақама мега, баъд мега, ки إخوة, мақсад ки чанд бародаре ки бошад. نعم، لي أخ واحد, масалан. Хоб, ҳафтум мега: ألك أخت? ألك أخت, ягон хоҳар дорӣ? Агар як хоҳар дошта бошем, мега, ки نعم، لي أخت واحدة. Ду хоҳар дошта бошем, نعم، لي أختان, لي أختان, ман ду хоҳар дорам ёки ду апа дорам. ألك أخت, агар ки се апа дошта бошем ёки се хоҳар дошта бошем, мегӯем, ки نعم، لي ثلاث أخوات, نعم، لي ثلاث أخوات. Ҳам хел дигар рақама зиёд кардан мегирем. Агар ки бисёртар боша, نعم لي أربع أخوات, ман чорта хоҳар ёки чорта апа дорам. نعم لي خمس أخوات, бале, ман панҷта хоҳар ёки панҷта апа дорам ва ғайра. ألك أخت؟ نعم لي أخت واحدة. Ҳаштум мега: أعندك سيارة? Оё мошин дорӣ? Гуфта будем ку, ألك савол дар бораи хешу табор аст, яъне ту бародар дорӣ, ту хоҳар дорӣ, ту падар дорӣ, ту модар дорӣ. Вақте ки дар бораи ҷисми беҷон савол мекунем, мегӯем أعندك. أعندك سيارة? Оё мошин дорӣ? Ҷавоб: نعم عندي سيارة. Агар надошта бошем, мегӯем ки ما عندي سيارة. ما عندي سيارة, не, ман мошин надорам. لا ما عندي سيارة, не, ман мошин надорам. أعندك دراجة? Оё дучарха дорӣ? أعندك دراجة? Дошта бошем, мегӯем نعم عندي دراجة. Надошта бошем, لا ما عندي دراجة. لا ما عندي دراجة. Даҳум: أعندك قلم? Қалам дорӣ? نعم عندي قلم, бале, ман қалам дорам. أعندك قلم؟ نعم عندي قلم. Надошта бошем, لا ما عندي قلم. لا ما عندي قلم. Хоб, 11-ум неҷа дарасидем? 11-ум мега: أعندك دفتر? Дафтар дорӣ? Оё дафтар дорӣ? نعم عندي دفتر. نعم عندي دفتر. Надошта бошем, لا ما عندي دفتر. لا ما عندي دفتر. Хоб, 12-ум мега: أأبوك تاجر? Падарат тоҷир аст? أأبوك تاجر? Агар хитоб ба сӯи зан бошад, أأبوك تاجر? Падари ту, зан, тоҷир аст, тиҷоратгар аст? Агар ки ҳо, نعم أبي تاجر. نعم أبي تاجر. Агар ки тоҷир набошад, لا أبي ليس بتاجر. Хай, ليس بتاجر, и ليس ра баъд мегзарем. ليس вақте ки мо инкор мекунем, мегӯем ки падари ман муаллим нест, падари ман, мисол, тоҷир нест, падари ман имом нест, мегӯем ки ليس, баъд ҳарфи б қатӣ, ليس بتاجر. أبي ليس بمعلم. أبي ليس بمدرس. Иншоалло, ояндада меоям. Ҳозиража фақат исбот кунем. Вақте ки надонем, ки падарам, мисол, тоҷир нест гуфта натонем гуфта, хай, барои мисол ҳеҷ гап нест, мегӯем ки نعم أبي تاجر, бале, падарам тоҷир аст. 13-ҳум мега: من أين محمد? Муҳаммад аз куҷост? Ҳозир ҳама ин хитоб буд, яъне хитоб буд: ту дафтар дорӣ, ту мошин дорӣ, ту падар дорӣ, ту бародар дорӣ, ту хоҳар дорӣ. Ана ку ай сеюм шахс пурсидаиста, яъне ай ғоиб. Мо гуфтем ку, ҷойнишино сета: мутакаллим, мухотаб, ғоиб. Бози мухотаб буд, ана ку ғоиб дагузашт, не, ғоиби мард. Мо чандта дорем ғоиб? Мегӯем هو, ӯ мард, هي, ӯ зан, هما, онҳо ду кас, هم, онҳо мардҳо ва هن, онҳо занҳо. Ҳозир Муҳаммад هو, яъне ӯ, Муҳаммад. من أين محمد? Муҳаммад аз куҷост? Мегӯем ки محمد, масалан, номша мегирем ё ки мегӯем هو. Ҷавобда мегӯем هو من الصين, ӯ аз Хитой аст. Агар аз Ҳиндустон боша, هو من الهند. Агар ки моро савол карданд, ки Муҳаммад аз куҷост, من أين محمد, метавонем гуфта هو من تركيا, масалан. Агар аз Тоҷикистон боша, мегӯем هو من طاجيكستان. هو من طاجيكستان. Хоб, метавонем номша бигирем, метавонем هو бигем ва хуб мешавад, ки هو бигем ба замир, то ин ки тамрин, машқи мо омӯхта шавем ба ҷойнишинҳоро зикр кардан. من أين محمد? Ҷавоб: هو من طاجيكستان, масалан. 14-ҳум: ما لغته? Забони модарии вай чист? Яъне ӯ мард. ما لغته. Агар ки зан мебуд, чӣ мегуфтем? ما لغتها, масалан. Агар ҷадам Фотима мебуд ё ки Зайнаб, мегӯем ки من أين زينب? ما لغتها? Ва Зайнаб аз куҷост ва забони модарии ӯ чист? Не ки Муҳаммад ки мард аст, мо чӣ гуфтем? ما لغته. Забони модарии ӯ чист? Мегӯем, масалан, لغته فارسية, масалан, луғаташ забони форисия, ё ки لغته طاجيكية, луғати ӯ, забони модариш тоҷикия, لغته الأردية, масалан, забони модарии ӯ урдия, агар ки Муҳаммад аз Курдистон бошад. Агар ки турк бошад, чӣ мегӯем? لغته تركية. Агар араб боша, لغته العربية. Фаҳмидем, من أين محمد? Мегӯем ки هو, масалан, من مصر. ما لغته? لغته, ҷавобда мегӯем لغته, масалан, العربية ёки الطاجيكية. 15-ҳум: أين أبوه? Падараш куҷост? Падари ӯ мард, масалан, Муҳаммад. Сеюм шахс ҳува ки ҳаста, мегӯем أين أبوه, падараш куҷост? Падари ӯ мард. Агар ки падари ӯ зан бигем, أين أبوها, أين أبوها. أين أبوه, ҷавоб мегӯем أبوه في الكويت, масалан, أبوه في طاجيكستان, أبوه في تركيا, أبوه في أمريكا, чизе боша, мисол хуш мекунед дар ҷавоб. أين أبوه, أبوه في مصر, масалан. أين أمه, модараш куҷост? Модараш куҷост? Дар ҷавоб худтон ҳамида ҷавоб битиҳед, дар коммент бинависед, касе медонад. أين أمه, масалан, модараш куҷост? Шумо бигӯед, ки модараш инчунин бо ҳамроҳии падараш дар Кувейт аст. Касе бидона ҳамин ҷавоба, дар коммент бинависед. Ҷавоби ҳамин 16-умша ман намегӯм, шумо худтон ҳамин ҷавобо бигӯед. Ба тоҷикӣ ман мегӯм: модараш инчунин бо ҳамроҳии падараш дар Кувейт аст. Хоб, мегзарем ба 17-ум. من أين حمزة, Ҳамза аз куҷост? من أين حمزة, мегӯем حمزة من الهند, масалан, حمزة من الهند ё ки هو من الهند. Ҳамза ки марде, мегӯем هو, ӯ аз Ҳиндустон аст. من أين حمزة, هو من الهند. ما لغته, забони модарии ӯ чист? ما لغته, لغته هندية ё ки الأردية. Ман намедонам, забони ҳиндӣ чӣ ном дорад, урдӣ ном дорад ё ки ҳиндӣ ном дорад. Ба фикрам, ҳиндӣ мегӯянд. ما لغته, لغته هندية, масалан, ё ки لغته, агар турк боша, لغته تركية. أين أبوه, падараш куҷост? Ҳамон ранги саволе, ки Муҳаммад буд, أين أبوه, гирам أين أبوه, яъне ҳу ба сӯи Ҳамза мегардад. Падари ӯ куҷост? أبوه في الهند, масалан, أبوه في الهند, падараш дар Ҳиндустон аст. 20-ум. أين زينب, Зайнаб куҷост? أين زينب, мегӯем هي في الهند, масалан, ё ки هي في طاجيكستان, ӯ дар Тоҷикистон аст. هي, яъне мегӯем ё ки هي, ё ки номашро такрор мекунем, мегӯем дар ҷавоб زينب في الكويت, زينب في الكويت ё ки هي في الكويت. Ҳар ҷавобе ки боша, алмуҳим, ё ки هي бигӯем, ё ки худи Зайнаба бигӯем, баъд дар куҷо буданша зикр кунем: زينب في الكويت ё ки هي في الكويت. 21-ум. أين زوجها, яъне ҳаминҷа аллакай дар бораи шавҳари Зайнаб пурсидаиста. أين زوجها, шавҳараш куҷост? Шавҳари ӯ зан. زوج гуфта ҳам шавҳара мегӯянд, ҳам зана мегӯянд дар арабӣ, ҳардуш дуруста. Вобаста ҷумлабофия мо фарқ мекунем. Масалан, марда бигӯем, ки зани ту куҷост, мегӯем, ки أين زوجك. Маънои زوج дар ё чӣ мешавад? Ҳамсар, зан. أين زوجك, ҳамсари ту куҷост, яъне зани ту куҷост? أين زوجك, вақте хитоб ба сӯи зан боша, أين زوجك мегӯем, яъне шӯи ту куҷост, шавҳари ту куҷост. Хоб, ба ёд бигиред. Хитоб кунем, агар бигӯем, ки шавҳари ту куҷост, мегӯем أين زوجك. Агар марда бипурсем, мегӯем, ки أين زوجك. أين زوجك хитоб ба сӯи мард мешавад, зани ту куҷост. أين زوجك, шавҳари ту куҷост. Хоб, дар ғоиб ки боша, мегӯем, ки أين زوجها, шавҳари ӯ куҷост, яъне шавҳари ҳамин Зайнаб. أين زوجها. Агар ки бигӯем, зани Муҳаммад, масалан, куҷост, мегӯем, ки أين زوجه, зани ӯ куҷост, зани ӯ мард куҷост. Гумон мекунам, фаҳмидем. أين زوجها, яъне шавҳари Зайнаб куҷост, мақсад мегӯяд, шавҳараш куҷост. Ҷавоб да мегӯем, ки زوجها معها في الكويت, шавҳари ӯ ҳамроҳии ӯ зан дар Кувейт аст. زوجها معها, шавҳараш бо ҳамроҳии ӯст. Дар куҷо? في الكويت. زوجها معها في الكويت ё ки زوجها معها في الهند, агар Ҳиндустон боша Зайнаб, زوجها معها في المدينة المنورة ва ғайра. Ҳар ҷавобе ки битонед, мисол, пеши худтон бигзоред. Ва охирон савол: أزوجها مدرس, оё шавҳари ӯ муаллим аст? أزوجها مدرس, яъне шавҳари ҳамин Зайнаб агар ки мударрис бошад, чӣ мегӯем? نعم، زوجها مدرس. Агар ки мударрис набошад, хай, мо инкорша намегирем, фақат исбот мегирем, мегӯем: أزوجها مدرس؟ نعم، زوجها مدرس. نعم، زوجها مدرس. Ба ҳамин қадар иктифо мекунем. Талош кунед, такрор бикунем, амалӣ бикунед маълумотҳои гирифтагитонро, ва Аллоҳ ёвари парҳезгоронае. Вассалому алайкум.